Ба хайр, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз ҳамроҳ як намуд субҳона тайёр мекунем, аниқтараш ки ширбиринҷ тайёр мекунем. Ман ҳозир аввал ба дег ширро меандозам. 500 миллилитр зиёдтар андохтам ман ва мемонем, ки шир каме ҷӯшад, барои он ки шири хомро андохтам. Тамошобинони гиромӣ, шир ҷӯшид ва акнун биринҷро меандозем. Ман аллакай биринҷро шуштам, тар накардам ва акнун биринҷро меандозем. Ва акнун тез тез мекобем, то ки биринҷ начаспад. Акнун ба ширбиринҷ каме намак мепошем ва шакар мепошем. Тамошобинони гиромӣ, ширбиринҷ низ тайёр шуд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман боз компот кардестам бо олу ва смородина. Ман ягон бор бо смородина компот накардам, якум бор кардестам. Кани чӣ хел мешуда бошад маззаш. Компоти мо ҳам тайёр шуд, ана ҳамин хел шуд. Бо смородина бениҳоят бамазза мешуда компот. Ва дар ин ҷо ман боз турецкий питса тайёр кардам, бениҳоят болаззат менамояд, аҷоибот хушрӯ шудагӣ. Ана ҳамин хел шуд. Шумо низ, тамошобинони гиромӣ, ҳатман тайёр кунед, видеош ҳатман мешавад. Ҳамин хел шуд, беҳад хуб бо гӯшти қима карда мешавад. Дафъаи дигар акнун питсаи оддӣ намекунем, ана ҳамин хел питсаи турецкий тайёр мекунем бо гӯшти қима карда шуда. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз ман ана ҳамин смородинаро аз гӯшт майдакунак гузарондам, ана ҳамин хел шуд. Ҳоли ман камаша гузарондам. Ман нахостам дар плита варенье кунам, яъне ҷӯшонам шаю, баъд дар банка маҳкам кунам. Хубтараш ки дар ҳамин контейнерҳо дар яхдон монам, нағзтар ҳаст. Ҳам банка надорам ман он қадар. Ман 2 кило зиёдтар смородина дорам ва ҳозир ман камеаша ай гӯшт майдакунак гузарондам. Гуфтам, ки кани чӣ хел мешавад, барои он ки гӯшт майдакунаки ман дастӣ аст ва корчаш он қадар тез нест. Барои ҳамин ман гуфтам, ки аввал камтараша гузаронда бинам, кани чӣ хел мешавад. Ва не, дар ҳақиқат беҳад нағз шудагӣ, беҳад хуб шудагӣ. Ва акнун ман ҳозир ҳамин хел шакар меандозамша, тамом. Дар ин ҷо ман 250 грамм шакар дорам. Рости гап, намедонам, ки ин смородина чанқа буд, лекин ҳамин контейнер 1 литр зиёдтар ҳаст. Ба фикри ман, мумкин ки 800-900 миллилитр шуда бошад ҳамин смородина. Ва ҳозир шакар меандоземша. Намедонам, шакараш бо бисёр нашавад. Ҳамаашро ана ҳамин хел омехта мекунему ва дар яхдон мемонем, дар морозильник нею, дар холодильник мемонемша, ки 1-2 соат истад, шакараш хушрӯ об шавад ва баъд дар яхдон мемонемша. Ман боз ками дигар смородина дорам. Аввал мағоза рафта, ана хел контейнерҳои майдача гирифтан дар кор. Мо Нилуфар каси берун баромадем, бинем, кани дадаш омадестанд ё ки не. Хӯрока тайёр карда мондем, акнун берун баромадем. Ҳаво беҳад нағз, офтобак, он қадар хунук нест. Кани мошина? Машина берун дай, рафтем. Осмонам хел тоза. Мама очаго. Оча. Рафтем, ака. Не хочу пойти. Нилуфар не хочу я ёд гирифта, тамом ака. Чизе гӯемша не хочу, не хочу. Ти-ти-ти-ти. Хезин рафтем ака. Не, не хочу бозӣ. Чиба не хочу? Не хочу. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз ҳамроҳ хӯроки нисфирӯзӣ тайёр мекунем. Аниқтараш як намуд лагман бо тифтелки тайёр мекунем. Ман дар ин ҷо аллакай гӯшти қима кардам, пиёз ва сабзиро андохтам. Акнун каме намак мепошем ва мурч мепошем ва як донаи дига тухм меандозем. Ҳамаашро омехта мекунем. Ана ҳамин хел маҳсулоти мо тайёр шуд ва ман аллакай дар ин ҷо ба сковородка каме равған андохтам ва акнун кам-кам гирифта ба сковородка ана ҳамин хел меандозем. Камтар мулоим шудагӣ, барои он ки ман пиёзро ай гӯшт майдакунак гузарондам, барои ҳамин. Ана ҳамин хел ба сковородка мегузорем. Ана ҳамин хел ҳамаи тифтелкиҳоя мондем сурх шаванд ва то сурх шудани тифтелкиҳо мо ҳозир дар мультиварка бо Нилуфар шӯрбоша тайёр мекунем. А монамша камераям? Ҳозир камерая мемонам, шумо шӯрбо тайёр мекунену? Да, морковка. Пиёзро майда мекунем. Ман майда кунша, баъд метиҳем. Акнун болгариҳоро меандозем. Ин ҳамон болгариҳое ки дар яхдон мондам, ана ҳамин хел шудааст ва ҳамин хел акнун ба дег меандозем. Ҳозир морковкаро майда мекунем. Картошкашам майда мекунем. Чо қадар? Намаза дай морковка. Биё ма камтараша гирмо. Камтараша ман датем, ҳамаша хӯрда наметонем. Биё. Биё, аку мефурӯем? Биё фурӯем, ҷонона. Это картошка. Уже моя место. Куҷо партофтед? Аккуратно андозем. Якташа дегда, якташа даҳандам. Ба фикрам, хӯроки мо бесабзӣ мешавад. Якта дасташ кати мехӯрад одам. Сабзиҳоя андозем. Ман аллакай помидорро андохтам, каме сурх кардам ва акнун об меандоземша. Ҳамин хел обро андохтем, акнун мемонем каме ҷӯшад. Камтар намак андозем шату? Намак. Да. Андозем листика. Э, як бори дигар. Анамихе, молодец. Як мемонем, камтар ҷӯшад, гӯ. Листик андозенам. Тамом, ака. Не, конфета намеандозанам худда. Ам кренкани ба маза ҳай. Мана ихе. Газ. Ба маза будай? Имрӯз ба фикрам, хӯроки мо бегӯшту бесабзӣ мешадам. Дар ин ҷо ман аллакай картошкаҳоро андохтам. Як бор ҷӯшид ва картошкаҳоро андохтам майда карда. Мо ҳама вақт лагман тайёр кунем, агар картошка меандозем. Боз як хело картошка намеандозанд дар лагман. Вай, ба маза будай ҳамиқа. Котлета. Биё, ман гирмша. Агока. Ана Нилуфар, Нилуфар он қадар гӯшта нағз намехӯрад. Агар ки дар хӯрок гӯшт бошад, намехӯрад. Агар ки ҳамин хел котлетаҳо бошад ё ки тефтельки бошад, нағз мехӯрад. Барои ҳамин мо бисёртар ҳамхел тефтельки ё ки котлета тайёр мекунам. Шӯрбои мо каме ҷӯшид ва акнун ана ҳамин макаронҳоям меандозем. Бале, макарона мечинем. Ана ҳамин хел макаронҳоя чиндем ва акнун ана ҳамин тефтеликиҳое ки тайёр кардем, меандозем. Ман барои шумо мемонам ҳамаша. Шумо намехӯрен ку ҳозир? Хочу. Ана ҳамин хел чиндем ва акнун мемонем, ки 15-20 дақиқа ҷӯшад, макаронҳо тайёр шаванд. Қапамша, кани, қапамша, қапамша. Рафтем, пеши хона равем. Рафтем. Қапамша, кани, қапамша, қапамша, қапамша. Бас, монда шудайно. Дадаш наомадиян ҳолия. Дадаш нест. Рафтем, хона дуроем, ака. Рафтем, бинем, кани, тайёр шудай авқот ё ки не. Эх, худо. Худоё, чӣ гап кунам? Ачка, ач. Бармоқ. Вау, чӣ будай вай? 300 сум места, бранду. Намедонам, дар Фикс Прайс як пачкаш 50 рубли буд. Ва ё як намуд хомӯшдагӣ. Наход. Я 10 сол мебурдагис, мегӯед. Просто ҳар рӯз нагиронид, як ҳафтада як бор. Майлиш. Мана дадаш барои тарозу батарея овардиян. Рафтем. Силитбенг дадаш овардиян. Мана силитбенг, ай ҳама чизи зур дар корӣ барои ванна. Эх, худо, вазбина инҷо бардошта натонистеста. Дадашда бурдате. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел хӯроки нисфирӯзии мо ҳам тайёр шуд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи Худо бошед.